Стоп, стоп! Кинои голливудский сар шид. Анаки легендарный бозии голливудскийра сар додем. Як тане, ду тане, панҷта Е-класс 212, анами Кадиллак Эскалейд, чорҷоиза номри як, дута Ламборгини Корвет ё хона дар центри Душанбе. Ақибда кинои индийский рафтеса, ақибда кинои Марвел рафтеса. Гап зана мегам, бачаи пулдор гап занам. Ани ира зиндагӣ мегам. Ба 55 сомон ту соҳиби 1,5 миллион сомон мешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби хона дар центри Душанбе мешавӣ. Дар бозии Ҳамдам Собиров иштирок мекунам. Кадом нафаре ки ҳозир 30 дона билет мегирад, меояд, консерти Ҳамдам Собиров дар иштирок мекунад, бо ҳам қаблетҳои дадури барабан бозӣ мекунад. Айдури зал як мошину 20-таи дига телефон подаркаш мекунад. Мо намегем, мошиномона пага меспорем ё фалон рӯзи дига меспорем. Калитои мошин ҷа айдури прямой эфир ай дасти Ҳамдам Собиров қабул мекунад. Ӯ одам мега, ки дурӯғай, дурӯғай, уже ӯ айма билет дорад. Э бача, то кай мегарди гапи мардум гӯш карда? Ҳамин қад мегӯм, ки зиндагӣ ба гапи мардум пеш намеравад, зиндагиро ту худат пеш мебарӣ. Ба як комментария соҳиби анами Лексус мешавад, ба як подписаться кардан ту соҳиби Лексуси АС мешавад. То ҳамин замона ба 55 сомон камбағал нашида, ки ту камбағал бишавад. 55 сомон дар истифода, брат, нигоҳ ки соҳиби чӣ чизо мешавад. Кадом нафаре ки ҳозир медурои, 1200 сомон да билет мегирад, ҷош деҳад, телефон подаркаш мешавад, бо ҳам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Кадом нафаре ки ҳозир билет мегирад, бидроя, билет бигира. Анаки легендарный бозии голливудскийра сар додем. Як тане, ду тане, панҷта Е-класс 212, анами Кадиллак Эскалейд, чорҷоиза номри як, дута Ламборгини Корвет ё хона дар центри Душанбе. Ба як комментария соҳиби анами Лексус мешавад. Анаки шансай даст наде, ки ақибда кинои индийский рафтеста, ақибда кинои легендарный рафтеста, ақибда кинои Марвел рафтеста. Э бача, то кая ту мегарди ҳама чи тамошо карда? Ани ира зиндагӣ меган. Зиндагираем гап зана меган, бачаи пулдор гап зана. Охи мезани, соҳиби 1,5 миллион сомон мешавад. Ани и хуб нест? 150 000 доллар. Ани ира унгир меган. Нигоҳ ки мара: шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи класс 212. Бизана тоханам хеле, фақат пул биёя инҷа, зеби пул охи пул биё чемиҷа. Нигоҳ ки, ани ира бозии легендарный меган, ани ира бозии номри як меган. Э бача, то кая мегарди гапи мардум гӯш карда? Як бор ақиба нигоҳ ки, чӣ хелияй. Ани и хуб нест? Зиндагӣ да мезани 1,5 миллион сомон. Ба 55 сомон ту соҳиби 1,5 миллион сомон мешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби Кадиллак Эскалейд мешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби хона дар центри Душанбе мешавӣ. То кая гапи ҳар каса гӯш мекунӣ? Ӯ одам мега, ки дурӯғай, дурӯғай, уже ӯ айма билет дора. Ту бигард гапи ӯра гӯш карда, дурӯғай, дурӯғай. Ӯ рӯзиш меша, соҳиби хона меша, рӯзиш меша, соҳиби мошин меша. Ту просто так мегардӣ. Э бача, ҳамин қад мегӯм, ки зиндагӣ ба гапи мардум пеш намеравад, зиндагиро ту худат пеш мебарӣ. Ҳар як одамизод аробаи зиндагиша худаш пеш мебарад. Ягон одамизод аробаи зиндагии каса намекаша. Барои ҳам гапи ҳар каса гӯш наку, ақлта кор фармон. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд, шоҳҷоиза хона дар центри Душанбе, шоҳҷоиза Ламборгини Корвет, шоҳҷоиза Корвет, панҷтаи дига Е-класс. Дар бозии Ҳамдам Собиров иштирок мекунам. Мардак, мардум, калита ай дасти Ҳамдам Собиров ҳам мегирӣ. Калита ай дасти Ҳамдам Собиров мегирӣ, калита ай дасти ман намегирӣ, калита ай дасти Ҳамдам Собиров мегирӣ. Ҳей, Назира, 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 о биё, ҷемсира бара пай назиран. Барои анамқа газават ки ҳозир бадро билет бигӣ. Э бача, ба 55 сомон, брат, ту камбағал намешавӣ. Нам рӯзе ки каждый день ки ту мехӯрӣ, ба ӯ ты никогда камбағал намешавӣ. Ҳам қад бигӯм, ки ягон одамизод то ҳамин замона ба 55 сомон камбағал нашида, ки ту камбағал бишавӣ. Ҳар рӯз ҳам 55 сомона дар гудак таметӣ, ҳар рӯз ҳам 55 сомона дар шикамат расход мекунӣ. Як рӯза расходи шикам та усудамон, як рӯза дар шикамат 1000, 2000 сомон расход мекунӣ. Як бор шикамат тира раҳмат мега, як бор раҳмат намега. Ай байни ҳам 1000, 2000 сомон 55 сомонаш дар риск ту, брат. Нигоҳ ки, соҳиби чӣ чизо мешавӣ. Барои ҳам калата кор фармон. Ҳолиам пока шансае, ки ту метавонӣ зиндагита дигаргун кунӣ. Ҳолиам пока шансае, ки ту метавонӣ соҳиби 150 000 доллар бишавӣ. Ҳолиам пока шансае, ки ту метавонӣ соҳиби хона дар центри Душанбе бишавӣ. Ҳолиам пока шансае, ки ту соҳиби анаи мошино бишавӣ. Анак шанса дидӣ, чӣ хели шансай. То кая гапи мардума гӯш мекунӣ? То кая гапи ҳар каса гӯш мекунӣ? Ба гап гӯш кунӣ, ту никогда пеш намеравӣ, братҷон. Анака ёд набуро, ки саломатӣ дар ҳама ҷо чизи муҳимай. Саломатӣ ай ҳама чизи муҳимай. Не ки саломатӣ боша, бари саломатӣ да як чизи дига боша, баъдан зиндагӣ пеш меравад, баъдан зиндагӣ. Э бача, зиндагира ба гап пеш бурда наметавонӣ, зиндагира ба Амал пеш мебарӣ. Ҳама вақт дар зиндагӣ риски амал ки ту соҳиби як чӣ бишай. Мардам, стоп, стоп, стоп! Кинои голливудский сар шид. Кадом нафаре ки ҳозир медрои 1200 сомон да билет мегирад, ҷош як телефон подарка ш мешавад. Бо ҳам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунанд. Нигоҳ ки ҳам соҳиби телефон мешавад, ҳам соҳиби билет мешавад, ҳам соҳиби мошин мешавӣ, брат. Кадом нафаре ки ҳозир 30 дона билет мегира, меояд, консерти Ҳамдам Собиров да иштирок мекунад, бо ҳам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад, ай дури зал як мошину 20-таи дига телефон подарка ш мешавад. Марҳамат, биё, консерт ай пеш тамошо кун. Марҳамат, биё, бозиро ай пеш тамошо кун. Эй, мо намегем мошиномона пага меспорем ё фалон рӯзи дига меспорем. Калити ҳар як мошина ай дуруни анам прямой эфир қабул мекунӣ, брат. Марҳамат, кадом нафаре ки мошин зад, калитҳои мошин ай дури прямой эфир ай дасти Ҳамдам Собиров қабул кардан мегирад. Мо бозимона ани хел мезгаронем, мо мошинспоримона дар дури прямой эфирмон мезгаронем. Ани якумин бор дар таърихи Ютуб мешавад, ки дар дури прямой эфир якбора мошинта қабул мекунӣ, мерай. Марҳамат, биё зал, абача, ба 30 дона билет ягон ҷод камбағал намеша. Ҳамдам Собиров ай пеш тамошо мекунӣ, соҳиби Кадилак Эскалайд мешӣ, калитҳои мошинта ай дуриам мошин, ай дуриам бозӣ биги бирра, брат. Ай дури прямой эфир ҳар яктат калитҳои мошинта ай дасти Ҳамдам Собиров қабул мекунӣ. Мо намегем пага мошин спорӣ мекунем ё фалон рӯзи дига. Анам рӯзи прямой эфир калити мошинта ҳамҷа. Шоҳҷоизара ти як бор тамошо кун. Шоҳҷоиза мезана, зиндагита дигаргун мекуна. Шоҳҷоиза мезана, э бача, гапзанита дигаргун мекуна. Мезани Кадилак Эскалайда, рост раиси маҳалла мешавӣ. Кадом нафаре ки ҳозир билет мегира, бидроя, билет бигира. Намегира, нагира, брат. Ба билет гирифтани там бозӣ мабуд меша, ба нагирифтани там бозӣ мабуд меша, брат. Ҳамин билет гирифта наметонӣ, зато комментария нависонда метонӣ, ки э бача, ба як комментария ту соҳиби Лексуси RX 350 мешавӣ, ба як подписаться кардан ту соҳиби Лексуси IS мешавӣ, ба 55 сомон ту соҳиби Кадилак Эскалайд мешавӣ. То ҳолиам пока шанс дорӣ, фикр кунӣ, ки кадомиша қабул мекунӣ. Ё хона қабул кун, ё Кадилак Эскалайд қабул кун. 150 000 доллар зиндагита медонӣ чӣ қадар пеш мебарад. Ани ира бизнеси осон мега, ки э бача, ба 55 сомон мезанӣ, соҳиби 150 000 доллар мешавӣ, 10-та такси мехарӣ, ҳар моҳ туда 60 000 сомонӣ фоида меорад. Ани ира бизнеси тоза меган. Э бача, то кая велик ба велик мегардӣ? Ҳамаи мо велика дӯст медорем, не ки 55 сомон қади соҳиби Кадилак Эскалайд мешӣ, 55 сомон қади соҳиби велики чорпо мешавӣ. Анака ай велик мефурӯю, дар Кадилак Эскалайд мешавӣ. Мар, брат, ҳамин тортори хар палибомо мегардӣ, ҳар рӯзам болои хар даште, як комментария бинавис, нигоҳ мекунӣ, ҳафтаи дига ай хар мефурӯю, болои Lexus RX 350 да мегардӣ. Плюс 992 972 18 14 14, плюс 992 972 18 14 14. И анам WhatsApp ҳасте, ки метавона зиндагии тира дигаргун кунад. И анам WhatsApp ҳасте, ки метавона тира соҳиби Cadillac Escalade кунад. И анам WhatsApp ҳасте, ки метавона тира соҳиби хона кунад. Ма бозии мемонам, бозии арзандаву зебанда мемонам, бозие ки мемонам, ба 55 сомон арзиши риск кардан мемонам. Э бача, а бача, кадил паузи бидро, 55 сомон парто, рӯзи финал биё, Кадилак Эскалайда бар. Фаҳмиди, якма чӣ хеле бозӣ мемонам? Бозии арзандаву зебанда мемонам. Ба як комментария мардума соҳиби Lexus RX 350 мекунам, ба 55 сомон мардума соҳиби Кадилак Эскалайд мекунам. Ҳозир бидроем, билет бигирем. Баъдан дар номи Аҳмадҷонам илтимос, сабр кунем, билетҳои Аҳмад мера. Ҳами бидро, чек та парто, ном танави, сабр ки, брат. Дар WhatsApp нанавис билет ҳасте. То замоне ки ман 100 билет бировардана, билет ҳасте. Бидро, билет бигир. Фаҳмиди мара? Меҳбуба, меҳбуба, хай.